агар фурӯшандаҳо ҳангоми кор либоси ягона ба бар накунанд 1000 сомонӣ ҷарима мешаванд. бар тибқи қонуни Тоҷикистон дар бораи савдо фурӯшандаҳо бояд либоси ягона дошта бошанд. ин қонун соли 2013 ба тасвиб расидааст, аммо назорат аз иҷрои онро оҷонсии давлатии Тоҷикстандарт акнун шадид кардааст. мисол мо барои формамон ҳар сар бояд кори мо ин ҳар сар меояд назоратчи мо огоҳ мекунанд ки касе ки бе форма он кас кор карда наметонад. фақат мисол мо ба форма беҷи румоли сар формаи худ формое ки ҳамин аз тарафи бозор додагӣ Тоҷикистон моро милли формаш атлас кардагиян занонаш мардонаш надорад. бархе аз тарси ҷарима ҳангоми гурӯҳи назоратии Тоҷикстандарт либоси ягонаро ба бар мекунанд, аммо бо рафтанашон он зери мехи деворҳои мағоза мешавад ё то рӯзи мабодо дар қутиҳо нигоҳаш медоранд. танҳо дар 11 моҳи соли ҷорӣ 265 ҳолати саркашии тоҷирон аз пӯшиши либоси ягона сабт шуда, онҳо ҷаримабандӣ шуданд. масъулони Тоҷикстандарт бовар доранд, ин иқдом симои фурӯшандаҳоро зебо нишон дода, хизматрасониро ҳам беҳтар хоҳад кард. либоси ягона ё нимтанае ки аз матои оддӣ рангаш кабуд ё сабз ва як порча атлас ҳамчун нишони миллӣ таҳия шудааст, барои тоҷирон бо маблағи аз 60 то 80 сомонӣ фурӯхта мешавад. хеле ки ба назар мерасад рӯзҳои охир барои боз ҳам яъне ҷоно кардану яъне таъмин намудани либоси корӣ ба соҳибкорон агентии Тоҷикистандарт дар якҷоягӣ бо яъне ҳамон дизайнерони муосири тоҷик ҳамкорӣ карда ва аз тарафи онҳо намунаи либоси корӣ пешниҳод шудааст. ҳоло оҷонсӣ дар ҳамкорӣ бо тарроҳони маркази хизматрасонии дунёи нав намунаи гуногуни либосҳои ягонаи корӣ барои соҳибкоронро таҳия кардааст. барои онҳое ки намехоҳанд нимтана пӯшанд, чанд навъи пешдоманҳо таҳия ва пешниҳод шудааст. дар ин пешдоманҳо дар баробари истифодаи порча аз атласу адрас ҳамчунин нишони корхона ва ширкати фурӯшгоҳ инъикос ёфтааст. мутаассифона баъди яъне гирифтани шаҳодатномаи хизматрасонӣ онҳо ба қонуншиканӣ роҳ дода манамун либоси кориро истифода намебаранд. ва имрӯз хеле дидед Тоҷикистандарт тасмим гирифтааст дар ҳолати надоштанашон тибқи кодекси вайронкунии маъмурӣ нисбати онҳо чораҳо андешида ҷарима таъин кунад. ҷарима барои ин гуна фурӯшандаҳо ҷазои охирӣ нест. мақомот метавонад шаҳодатномаи хизматрасонии соҳибкорро бозпас бигирад. он чи тоҷиронро норизо кардааст миқдори ҷарима аст. онҳо мегӯянд барои фурӯшандаҳо хеле гарон аст. таҳлилгарон ба ин боваранд ки пушти ин ҳама дастурҳои нав ба нав тиҷорати гурӯҳҳои мухталиф мечархад ки ба манфиати тоҷирон нест ва соҳибкоронро аз тиҷорату савдо гурезон мекунад.